шуморо ҳам сулфазанӣ азият медиҳад? боре фикр кардед ки чӣ мешуд агар мо сулфа намезадем? оё нағз набуд агар ҳеҷ кас дар ҳавои кушод сулфа намезад ва микроб ва алғамҳоро паҳн намекард? баъзан орзу мекунем ки ҳаргиз сулфа назанем. оё ҳаёти мо чӣ қадар беҳтар мешуд бе сулфазанӣ? оё метавонист ин зароровар ва ё ҳатто маргбор бошад? ин барномаи чӣ мешавад агар ва инҷо бинед чӣ мешавад вақте сулфа назанем. сулфа ин рефлексияст ки инсонҳо ва ҳатто бисёри ҳайвонҳо доранд. контроли ин инфиҷори дарунӣ осон нест, аммо барои ин фарзия шумо маҷбур мешавед ки рефлексиятонро инкор кунед ва сулфаатонро контрол намоед. ин чӣ тавр мешавад? биёед мебинем. сулфа аз шуш сар намешавад. ин бо нафаскашии мо ва ҳаворо ба шуш кашидан сар мешавад. дар ин вақт глотидҳои шумо пӯшида мешаванд ва ин трахеаи шуморо низ мепӯшонад. одатан онҳо ҳаворо ба воситаи даҳону бинӣ ба берун тела медиҳанд, аммо вақте ки глотидҳо маҳкам мешаванд, дар гузаргоҳи ҳаво фишори баланд меафзояд. ва вақте ки глотидҳо кушода мешаванд аз сари нав, ҳаво зада мебарояд, ҳамчун сулфаи шадид, ки он вақт метавонад қариб бо суръати садо ҳам ҳаракат кунад ва ин боиси овози баланд баровардани қафаси сина мегардад. агар сулфа назанед, глотидҳо маҳкам намешаванд ва ҳаво дар шуш ва трахеаи шумо банд намешавад ва шумо ин гуна садои нороҳаткунанда намебароред. бисёр осон, ҳамин тавр не? аммо на, сулфа задани мо шумо сабаб дорад. он гулӯи моро аз ҳар гуна моддаҳои зарарнок тоза мекунад. вақте ки моддаҳои гуногун ба мисли хоку чанг ба шуш меравад, онҳо роҳҳои нафаскаширо азият медиҳанд ва ин торҳои асабро маҷбур месозад ки ба майнаи сар саҳбшенӣ равон кунад. саҳбшени мисли ҳама мушакҳои шикам ва қафаси сина барои ҳаворо ба берун баровардан тайёр бошед. ин фармон аст. бо ин роҳ бадани шумо чизҳои нолозимро ба берун мебарорад ва мисли чангу хок, балғам ва бактерияҳо. агар шумо ҳаргиз сулфа назанед, шояд микробҳо ва касалиҳоро ба дигарон паҳн накунед, аммо худатонро сироят мекунед, чун сулфазанӣ метавонад нишонаи беморие бошад ва вақте ки сулфа намезанед, мумкин нафаҳмед ки касалед. сулфа назадан касалиҳои шуш ва касалиҳое ки монеи нафаскашӣ мешавандро зиёд мекунад. вақте ки сулфа намезанед, шумо бояд худро карантин кунед то моддаҳои зарарнокро нафас накашед ва ин карантин 1 моҳу 2 моҳ не, балки барои ҳамеша давом меёбад. ё агар берун баромаданӣ шавед, бояд либосҳои махсус пӯшед ва мисли ин. ҷаҳони бесулфа ҷаҳони бисёр танҳо ва беодам мешавад. ин хонанишинӣ изтироб ва депрессияро ба вуҷуд меорад ки ин метавонад натиҷаҳои хеле бад дошта бошад. ин тавр бошад, сулфазанӣ нағз будааст. як тадқиқот нишон медиҳад ки одами солим дар як рӯз то 11 маротиба сулфа мезанад. ҳатто технологияи ҳозира сулфаи сунъиро кашф карданд ки ба бемороне ки барояшон сулфа задан мушкил аст, ёрӣ мерасонад то балғамҳояшонро аз шуш бароранд. хушбахтона сулфазанӣ рефлексия аст ки мо наметавонем сари роҳашро бигирем, аммо ҳадди аққал вақти сулфазанӣ даҳону биниамонро пӯшонда метавонем. кӯшиш кунед дар ҳавои кушод сулфа назанед ва баъди сулфазанӣ ҳатман дастҳоятонро бо собун шӯед.